ноиб қаҳрамони тоҷикистон бошгоҳи футболи хуҷанд марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиёро бо пирӯзӣ анҷом дод. шогирдони рустам хоҷаев дар бозии даври охирини марҳилаи гурӯҳии мусобиқа дар гурӯҳи F бо барандаи ҷоми қирғизистон дастаи алай рақобат карданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе сурат гирифта бо ҳисоби 2-0 ба суди дастаи хуҷанд хотима ёфт. ғалабаи футболбозони тоҷикро дар ин вохӯрӣ зарбаҳои нишонраси Дилшод Бозоров дар дақиқаи 27 ва Абдулмумин баъд аз бозии дастаҳои футболи хуҷанд ва олои низ нишасти матбуотӣ баргузор гардид. нахуст дар ҳузури васоити ахбори омма сармураббии дастаҳои олои қирғизистон Номонҷон Юсупов ҳозир шуд ва ба суолҳо посух гуфт. ба назари ин мутахассиси тоҷик шогирдони ӯ дар рақобат бар муқобили хуҷанд зиёд талош карданд ва якчанд имкониятҳои гӯлзанӣ доштанд, аммо самаранок истифода бурда натавонистанд. дар навбати худ рақиб аз имкониятҳои худ истифода бурд ва ба дарвозаи мо гол зад. бо вуҷуди он ки мо натиҷаи хуб нишон надодем, ман аз бачаҳои худ миннат дорам ки дар ҳама бозӣ то лаҳзаҳои охир мубориза бурданд. дар ин мусобиқа куҷое ба мо таҷриба нарасид ва дар куҷое иштибоҳи худмон боис шуд то шикаст бихӯрем. мо дар ҳама бозиҳо бо хоҳиши пирӯз шудан вориди майдон шудем, аммо бачаҳо аз имкониятҳои мавҷуда самаранок истифода бурда натавонистанд. дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё асосан ҷавонон майдондорӣ карданд ва онҳо каме таҷриба нарасид ва ман бовар дорам ки дар оянда аз миёни онҳо бозигарони хуб ба камол мерасанд. барои ман бозӣ бар муқобили дастаи хуҷанд ки қаблан ман сармураббиаш будам бозии махсус набуд, зеро ҳамчун як бозӣ дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё маҳсуб мешуд. ман наметавонам ба дастаи худ баҳо диҳам, чунки натиҷа худ маълум аст ки мо дар кадом сатҳ қарор дорем. иқрор шуда сармураббии дастаи олои қирғизистон Номонҷон Юсупов. сармураббии дастаи хуҷанд Рустам Хоҷаев бошад иқрор шуд ки дар баробари бозии охир чӣ гуфта метавонам. ба ростӣ баъд аз он ки мо имконияти ишғоли зинаи аввалро дар гурӯҳ аз даст додем, мушкил буд бачаҳоро дигарбора аз лиҳози рӯҳию равонӣ омода кардан, аммо онҳо дар бозии охирини гурӯҳ зиёд талош карданд ва ба натиҷаи дилхоҳ даст ёфтанд. дуруст аст ки хуҷанд дар бозии аввали гурӯҳӣ бояд бар тими Алтинасир ғалаба мекард, аммо дар ниҳоят натиҷаи мусовӣ ба қайд гирифта шуд. дар он бозӣ хуҷанд як сару гардан аз рақиб тафовут дошт, вале имкониятҳои мусоиди голзании самаранок истифода бурда нашуд. натиҷаи бозии охири гурӯҳ тақдирсоз набуд. бо вуҷуди он мо барои ғалаба то лаҳзаҳои охир талош кардем. баъзе аз бозингарон дар нокомиҳои даста худро гунаҳгор медонистанд ва дар тамринҳо аз лиҳози рӯҳӣ азоб мекашиданд. ба ҳамин хотир дар ҳайат каме тағйиротҳо ворид сохтем ва ҷавононро бештар ба бозӣ даровардем. ба ҳар ҳол мавсим идома дорад. мо барои ба натиҷаи дилхоҳ ноил шудан дар ҷоми конфедератсияи футболи осиё аз аввал омодагии хуб доштем, аммо натавонистем аз гурӯҳ бароем. мавсим дар кишвар ҳоло тӯлонист. хуҷанд дар чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи олӣ ва ҷоми тоҷикистон бозиашро идома медиҳад. имсол мо нақша дорем ки дар чемпионати тоҷикистон ба дастовардҳои бузург ноил шавем. иқрор шуд сармураббии дастаи хуҷанд Рустам Хоҷаев. дар доираи рақобатҳои даври сеюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи осиё дар гурӯҳи F дастаҳои Насафи Ӯзбекистон ва Алтинасири Туркманистон бозии худро доир намуданд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе доир гардида бо ҳисоби 2-0 ба суди футболбозони Насаф хотима ёфт. ҳар ду голро футболбозони ӯзбек дар қисми аввал заданд. дар дақиқаи 27 дидор ҳимоятгари дастаи Алтинасир дар дохили ҷаримагоҳи хеш бар муқобили футболбози дастаи Насаф ба қоидаситезӣ даст зад ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷарима 11 метраро Шомалӣ Каримов бехато иҷро намуд ва тимашро ба пеш баровард. пас аз голи аввал низ шогирдони Рӯзихул Бердиев бо ҳамлаҳои пайдарпайи худ зуд хати ҳимояи рақибро рахна мекарданд. ҳамин буд ки бо гузораи 8 дақиқа голи дуюмро заданд. ҳамлавар Ҳусайн Орчаев аз партофти ҳамдастааш Шерзод Насруллоев истифода намуда тӯбро бо сар вориди дарвозаи Алтинасир намуд. дар қисми дуюм низ футболбозони ҳар ду тим имкони голзаниро доштанд, аммо имкониятҳои пешомадро натавонистанд ба гол табдил диҳанд.
баъд аз анҷоми бозии дастаҳои футболи насафи ӯзбекистон ва алтинасири туркманистон бо иштироки сармураббиёни ҳарду тим нишасти матбуотӣ сурат гирифт. Нахуст Хоҷагулдиев Язгулӣ, сармураббии дастаи Алтинасир, назарашро дар бораи сату сифати баргузории мусобиқа ва баромади шогирдонаш дар гурӯҳ баён намуд. Ин мутахассиси туркман сабаби асосии набаромадани дастаашро аз гурӯҳ бидуни омодагӣ ба душанбе омадани дастааш маънӣ дод кард. Нахуст мехоҳам Насафро барои ишғоли зинаи аввал дар гурӯҳ табрик гӯям. Мо медонистем ки онҳо аз лиҳози ҷисмонӣ омодагӣ хуб диданд. Бачаҳои мо аз лиҳози ҷисмониву физикӣ дар сатҳи зарурӣ омода набуданд. Ба ҳамин хотир мо натавонистем он мақсаде ки доштем дар майдон амалӣ созем. Дар маҷмӯъ ҳар гунае ки мо имконият доштем дар ҳамон сатҳу сифат бозӣ кардем. Моро дар пеш бозиҳои муҳим дар мусобиқаҳои дохилӣ ва мунтахаб интизор аст. Дар баробари баргаштан ба ватан мо омодагии худро боз ҳам бештар хоҳем кард. Ташаккур ба ҳамаи онҳое ки барои баргузории чунин як мусобиқаи сатҳи баланд заҳмат кашиданд. Сармураббии Насафи Ӯзбекистон Рӯзиқул Бердиев, ки дастааш дар бозиҳои гурӯҳӣ дар се вохӯрӣ ғалаба карду як гол ҳам ба дарвозааш сар надод, дар нишасти хабарӣ иттилоъ дод, ки дар пеши мо аз аввал вазифа гузошта шуда буд, ки дар гурӯҳ мақоми аввалро ишғол намоем. Нахуст ӯ аз дастпарварони худ барои ҷиддӣ муносибат кардан нисбати кори худ миннатдорӣ баён намуд. Ҳамзамон ӯ иқрор шуд, ки рақиби асосии мо дастаи Алтинасир таҷрибаи бой дорад, аммо дар ҳолати зарурӣ омода набуд ва мо аз ин имконият самаранок истифода кардем. Агар се бозии бачаҳоро таҳлил кунем, гуногун буданд. Дар маҷмӯъ бозингарони Насаф вазифаи худро ба хубӣ иҷро намуданд. ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё аз Лигаи Қаҳрамонҳо фарқият дорад. Он ҷо рақибон дигаранд. Аммо бо вуҷуди он ки мо дар кадом мусобиқа ширкат дорем, мо аз услуби бозии худ даст намекашем. Иқрор шуд Рӯзиқул Бердиев, сармураббии дастаи Насаф. бо ҳамин тартиб дастаи Насафи Ӯзбекистон дар бозии сеюми худ низ ба пирӯзӣ даст ёфт. ин тим ба дарвозаи рақибон 9 гол задааст ва ба дарвозааш ягон гол сар надодааст. ҳамзамон пас аз анҷоми вохӯриҳои мазкур, рақобатҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи F ба анҷом расид. дастаи Насафи Ӯзбекистон бо касби 9 хол аз зинаи аввал ба марҳилаи плей-офф рохат гирифт. дастаҳои Хуҷанд ва Алтинасир бо 4 имтиёзӣ дар зинаҳои дуюм ва сеюм, олои Қирғизистон бошад ҳатто натавонист соҳиби як имтиёз гардад. аз ин гурӯҳ танҳо дастаи Насафи Ӯзбекистон рақобатҳоро дар марҳилаи ҳаштякниҳоии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё идома медиҳад. Хуҷанд, Алтинасир ва Олой аз идомаи рақобатҳо бенасиб шуданд. бошгоҳи Равшани Тоҷикистон дар бозии дуюми худ низ натавонист ба пирӯзӣ даст ёбад. дар доираи рақобатҳои даври дуюми марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳие ки дар шакли мутамарказ дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон ҷараён дошт, дастаи Равшани Тоҷикистон бо ҳисоби 0-3 аз Дордои Қирғизистон шикаст хӯрд. ҳамлавари ганагии Дордой Ёел Коҷо дар дақиқаи 16-уми бозӣ ба задани гол даст ёфт ва тимашро ба пеш баровард. футболбози дигари Дордой Абай Боколоев дар дақиқаи 39-уми бозӣ аз иштибоҳи футболбози Равшан истифода намуда голи дуюми тимашро вориди дарвозаи Рустам Ризоев намуд. маҳз Боколоев дар дақиқаи 82-уми бозӣ голи дуюми худ ва сеюми тимашро ба дарвозаи Равшан зад. ин пирӯзӣ барои дастаи Дордои Қирғизистон дар марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё аввалин буд. дар бозии аввали худ ин тим бо ҳисоби 2-0 аз дастаи аҳли Туркманистон мағлуб гардида буд. ҳамин тариқ бозиҳои марҳилаи гурӯҳии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар гурӯҳи И низ ба анҷом расид. аз гурӯҳи мазкур дастаи аҳли Туркманистон бо касби 6 хол соҳиби рохат ба марҳилаи плей-офф гардид. дастаҳои Дордои Қирғизистон ва Равшани Тоҷикистон аз идомаи рақобатҳо бенасиб шуданд.